дар шароити идомаёбии бӯҳрони демографӣ дар Русия, Кремл фарҳанги русиро дар Осиёи Марказӣ фаъолона густариш дода, барои ин маблағҳои зиёдеро сарф мекунад ва нуфузашро ба режимҳои минтақа мегузаронад. Значит, сложнее адаптироваться людям, скажем, из Средней Азии. Ну там мы что должны делать? Там просто нужно внедрять наши системы образования, открывать курсы по русскому языку, школы российские, филиалы наших вузов и так далее. Масалан, 15 январи соли 2020 палатаи поёнии парлумони Тоҷикистон созишномаеро миёни ҳукуматҳои Русия ва Тоҷикистон дар бораи сохтмон ва таҷҳизоти моддию техникии 5 мактаби русзабонро ба тасвиб расонид. کوشش هم میکنیم که اکثریت زیاد این کتاب‌ها تا ماه سپتامبر سال 2020 علاقه روی چاپ را می‌بینند با زبان روسی. муовини вазири маориф ва илми Тоҷикистон Раҳматулло Мирбобоев ҳуҷҷатро ба вакилон пешниҳод карда иброз намуд, ки мактабҳои нав бо ғунҷоиши то 1200 кӯдак дар шаҳри Душанбе, Кӯлоб, Хуҷанд, Бохтар ва Турсунзода сохта мешаванд. Городов это непосредственно столица Душанбе, это Куляб, это Хаджет, это Бахтар и Курган-Сюбе. То есть это будут школы, которые построит Российская Федерация на территории Таджикистана. тибқи санаде ки моҳи апрели соли 2019 аз ҷониби Раҳмон ва Путин ба имзо расидааст, пас аз ба истифода додани мактабҳо, таълим дар онҳо мувофиқи стандартҳои таҳсилотии Русия сурат мегирад. Русская по национальности? Ксюш, ты русская? Ксения, ты русская? Не знаю, у меня мама по-русски, а папа по-русски. истилоҳи фарҳангӣ ва забонӣ аз ҷониби Русия нисбати халқҳои Осиёи Марказӣ, ки дар давраи Русияи подшоҳӣ оғоз ёфта буд, то ба имрӯз идома дорад. ҳукумати имрӯзаи Русӣ услубу воситаҳои нав ба навро дар ин самт истифода мебарад. Таджикистана познакомиться с национальными танцами народов России, красотой ландшафтов нашей страны на выставке «Русский север», творчеством известных российских мастеров классического музыкального. ва агар дар гузашта халқҳои Туркистон таҳти назорати мустамлакавии Русия қарор доштанд, ҳоло ҳарчанд мардуми минтақа расман аз Русия мустақил шуда бошанд ҳам, дар асл кишварҳои Осиёи Марказӣ таҳти таъсири пурра ва мустаҳками мустамлакадори рус қарор доранд. Филиалы вузов, которые присутствуют в Таджикистане, российские, то есть всего 35 образовательных организаций, которые представлены на площадке. табиист ки режимҳои ба Русия тобеият дошта дар ин кишварҳо барои истилои фарҳанги русӣ ва забони русӣ дар минтақа тамоми шароитро фароҳам меоранд. Сегодня имеются договоренности о строительстве в Таджикистане 5 новых школ на 1200 мест каждая. И мы уверены, что они станут одними из лучших центров российского образования и культуры за рубежом. Рассчитываю также, что наш образовательный проект, успешно реализованный в Таджикистане, получит развитие и в других странах. масалан, танҳо дар соли 2017 30 нафар омӯзгор аз Русия ба Душанбе омада буданд. дар тирамоҳи соли 2018 боз 48 омӯзгор аз минтақаҳои гуногуни Русия барои кору фаъолият кардан ба Тоҷикистон рафтанд. омӯзгорон ба 20 мактаб дар шаҳрҳои гуногуни ҷумҳурӣ таъин карда шуданд. Фарид Мухаммедшин, муовини раиси Кумитаи шӯрои Федератсия оид ба корҳои байналмилалии Шӯрои Федералии Русия, дар конфронси байналмилалии ҳамватанон, ки 22 декабри соли 2018 дар шаҳри Тошканд баргузор гардид, гуфт, ки Шӯрои Федератсия бо баҳонаи ғамхорӣ ба ҳамватанон дар хориҷа 2 қонунро дар бораи паҳн кардани забон ва фарҳанги рус дар хориҷи Русия баррасӣ ва қабул кардааст. дар натиҷаи чунин воқеаҳо палатаи болоӣ исрор варзид, ки механизми ташкили консепсияи мактаби рус дар хориҷаро тавассути илова кардан ба барномаи давлатии Федератсияи Русия оид ба сиёсати хориҷӣ ташкил карда шавад.
ин маънои ҷудо кардани маблағҳои молиявии муайянро барои дастгирии мактабҳои Русия дар хориҷа бударо ифода мекунад. ва мо аз ҷониби ҳукумати Русия посухи мусбат гирифтем, ки ваъда додааст дар соли 2021 барномаи ҷудогонаи мактаби русӣ дар хориҷаро ҳамчун барномаи давлатӣ оғоз намоянд, иброз намуд ӯ. вай инчунин ёдрас кард, ки ҳангоми сафари президент Путин ба Ӯзбекистон зиёда аз 80 ректорҳои донишгоҳҳои Русия ташриф оварданд, ки ҳангоми сафари онҳо қариб 100 созишномаҳо бо давлатҳои ба ном мусоидат ба дӯстӣ дар ҷараёни таълим ба имзо расонида шуданд. албатта тамоми ба ном кӯмак яктарафа мешавад, яъне Русия танҳо лоиҳаҳои маърифатии худро дар Ӯзбекистон тақвият мебахшад. В настоящее время в российских вузах обучается более 24 тысяч представителей узбекской молодежи. Я думаю, что в конце этого года эта цифра увеличится. гузашта аз ин, дар кишварҳои Осиёи Марказӣ дар натиҷаи таблиғоти доимӣ ва талқинкунии фикрӣ бартарият доштани Русия дар зеҳни мардум дар бораи таҳсили фарзандони онҳо дар мактабҳои русӣ андешаи мусбии ҷомеавӣ ба вуҷуд омадааст. дар баъзеҳо ҳатто ин фикр ба мавзӯи ифтихор ва нишонаи маърифатнокӣ табдил ёфтааст. надонистани забони русӣ то андозаи нишондиҳандаи ақибмондагӣ ба ҳисоб меравад ва истифодаи нутқи русӣ дар суҳбат маънои сатҳи баланди маърифатнокии шахсро ифода мекунад. аз ин рӯ имрӯз шумо метавонед дар кӯчаҳои шаҳрҳои калон нутқи русиро дар байни ҷавонон мушоҳида намоед. хумон дар ко Россия ҳам равем, хумон уверенем ки Русия медонем, спокойно гап мезанем. худи мо тоҷикон забони русиро беҳтар дарк мекунем нисбат ба забони тоҷикӣ. Фёдор Фролов, олими рус, номзади илмҳои сиёсӣ, дар яке аз корҳои илмии худ механизмҳои истилои фарҳангӣ ва забоншиносии Русияро тавсиф мекунад. ба одамон таъсир гузарондан тавассути фарҳанг ва забон ҷомаи амал мепӯшад, ки дар навбати худ шароити фарҳангиву забонии иноэтникиро ташкил дода, унсурҳои намуди иноэтникиро ба фаъолияти ҳаётӣ ҷорӣ менамоянд. ин равандҳо ба пошхӯрии иҷтимоӣ, вайрон кардани ҷараёни ҳаммонандсозии шаҳрвандон бо давлати худ таҳдид мекунад. ҳадафи сиёсати Русия дар соҳаи забоншиносӣ ва фарҳангӣ ташкил намудан ва гузаронидани истилои фарҳангӣ ва забонии Русия ҳам дар дохили кишвар ва ҳам дар фазои пасошӯравӣ, аз ҷумла дар Осиёи Миёна, барои оғоз кардан ва нигоҳ доштани раванди шиносоии аҳолии ин минтақаҳо бо Русия, таҳкими забони русӣ ва фарҳанг мебошад, мегӯяд ӯ. Наверняка вы слышали такое словосочетание «русская миссия». Вот я, как учитель русского языка, миссионер, то есть посол. коршиносон мегӯянд, ки барои омӯзиши забонҳои хориҷӣ ва ба роҳ мондани муносибат бо дигар халқҳо ва истилои забонӣ, ки дар оянда ба дигаргуншавии фарҳангӣ ва нест шудани шахсияти халқи Осиёи Марказӣ таҳдид мекунад, бояд хатти возеҳе гузошта шавад. Дней моих суровых, голубка дряхлая моя. инчунин қайд шудааст, ки омӯзиши забони хориҷӣ аз тарафи мардуми мо бояд танҳо барои пайдо кардани дониш аз худ карда шавад ва он танҳо аз тариқи фарҳанги ягонаи исломии мо беназир гардад. ҳамин тавр бояд эҳтиёт шуд, ки дар баробари омӯзиши забони русӣ ба фарзандони мо коди фарҳангии рус ва мафҳуми ҳаётии русӣ, чӣ тавре ки дар замони шӯравӣ шуда буд, ҷорӣ карда нашавад. Вон, сняла, молодец. Смотри, солдат. Видишь? Первая. инчунин донистани забони русӣ набояд нишонаи ғурур ва ё меъёри маърифатнокӣ дар байни мардум гардад. Русский язык считается вторым языком. Так что у нас во всех образовательных учреждениях он идет не как иностранный язык. В военно-техническом сотрудничестве
Констатировали общую заинтересованность в реализации в полном объеме программы модернизации вооруженных сил Таджикистана и много времени уделили нашему гуманитарному, культурному, образовательному взаимодействию. мушоҳидон қайд мекунанд ки русия имрӯз дар осиёи марказӣ на танҳо мустамликакунии ҳарбию сиёсӣ ва иқтисодӣ ки дар кушодани пойгоҳҳои ҳарбӣ назорати пурраи диктаторҳои маҳаллӣ ва иштироки кишварҳои мо дар лоиҳаҳои иқтисодии минтақавӣ ифода ёфтааст, балки истилои фарҳангиро низ амалӣ мегардонад ки мақсади он дигаргун кардани афкори мо, вайрон кардани ҳуввияти наслҳои оянда мебошад, то ин ки онҳо бо хоҳиши тақлид кардан ба мустамликадори рус ва ба ӯ шабоҳат дошта ба воя бирасанд. В Таджикистане мы ратифицируем соглашение о строительстве 5 школ. Я вообще убрал бы ратификацию таких соглашений. Какая ратификация? Помогайте. Таджикистан должен быть в особой зоне, потому что он пограничная территория. Это наша Брестская крепость в глубинах Азии. Они останавливают прорыв банд, которые сметут всю Среднюю Азию, к нам придут. Урал, Южная Сибирь. Так они кровью истекают и просят русский язык, русские школы, русские театры, русских учителей. Просят! А мы, так сказать, вот только вот ратификация до 5 школ. Сколько надо, столько и построить. Это приобщение к русской культуре. Учителей просят. Все, что мы хотели бы, чтобы было во всех бывших странах СНГ. Таджикистан на первом месте.